ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, хуш омадед ба барномаи чашмаи умед. дафъаи дигар ман гуфтагӣ будам дар бораи фикронаи мардуми сарватманд ва камбағал. ману шумо гуфтем ки фикронаи шумо ин фундаменти шахсияти шумо аст. ҳар чизе ки шумо орзу доред ки ба ҳаёти шумо пайдо шавад, ҳар чизи умеду мақсаде ки шумо доред, аз фикронаи шумо вобастагӣ аст. агар ки дар фикронаи шумо тоза бошаду фикри илм, фикри ҳамон мақсаде ки шумо мехоҳед ки ба вай расед дар ҳаёт, ҳамон фикра ҷорӣ кунед ба саратон, ҳамон чи ҳаёти шумо пайдо мешавад. Лао Цзэ пеш аз Конфуция зиндагӣ кардагӣ буд. Чандин ҳазор сол пеш дар ин сарзамине ки ману шумо зиндагӣ дорем гуфтагӣ аст ки что мыслимо, то осуществимо. ҳар чизе ки одам фикр кардан метавонад, ҳамон чиза ҳаёташ ба ҷорӣ кардан метавонад. То есть ҳар чизе ки шумо ҳамона тасаввур пайдо кунед, агар фикраш ба ки бошед, ҳавай ҳаёти шумо ба пайдо мешавад. бародарои азизу гиромӣ, ман гуфтане ҳастам ки шахсияти шумо, мана ин шахсияти шумо, вақте ки шумо мехоҳед ки шахсиятатонро созед, а ин шахсиятатон ҳаётатон вобастагӣ аст. Шумо инро нағз мефаҳмед. Лекин ин шахсият аз чӣ вобастагӣ дорад? Аз ду чӣ? Фикрона, то есть фикратон, фикри шумо ва гӯем одатҳои шумо. Чӣ чиз одатҳо? Привички. Мысли, привички создают вашу судьбу.